Мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон таҳти раҳбарии сармураббӣ Мубин Эргашев, ки дар бозии охиринаш дар мусобиқоти интихобии қаҳрамонии футболи Осиё 2018 дар гурӯҳи Б миёни дастаҳои Мунтахаби ҷавонони зери 19 сола тими Узбекистонро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод, ғолиби гурӯҳ шуд ва ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфт. Ин бозии даври охирини мусобиқаи гурӯҳи Б шоми чоршанбе 8 ноябр дар варзишгоҳи марказии ҳисор ба поён расид. Голи ягонаро пас аз ҳуҷуми футболбозони тоҷик Дилшод Саитов, бозигари Мунтахаби Узбекистон, дар дақиқаи 53 ба дарвозаи дастааш зад. Дар бозии дигари мусобиқоти гурӯҳи Б, ки 8 ноябр дар ин варзишгоҳ баргузор шуд, Мунтахаби Бангладеш бар тими Шри-Ланка бо ҳисоби 4-0 пирӯзӣ ба даст овард. Ҳар 4 гол дар нимаи аввали дидор зада шуд. 2 голро Маҳбуб Раҳмон ба самар расонид, Ғош Бишванат ва Риёдул Ҳасанияк голи заданд. Ба ин тартиб Мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон бо 10 имтиёз дар ҷадвали гурӯҳи Б мақоми аввалро касб кард ва ба марҳилаи ниҳоии мусобиқоти қаҳрамонии футболи Осиё 2018 роҳ ёфт. Дастаҳои Узбекистон бо 9 имтиёз дар ҷои дуввум қарор гирифт. Тими Бангладеш бо 7 имтиёз ҷои севумро аз они худ кард. Дастаи Малдив ва Шри-Ланка бо 1 имтиёзӣ мутаносибан дар зинаҳои чаҳоруму панҷум ҷойгир шуданд. Бар асоси дастури мусобиқот ба марҳилаи ниҳоии қаҳрамонии футболи Осиё 2018 миёни дастаҳои Мунтахаби ҷавонони зери 19 сола, ки соли оянда дар Малайзия барпо мегардад, ғолибони 10 гурӯҳи интихобӣ ва 5 дастаи беҳтарини ҷойҳои дуввум роҳ ёфтаанд.